салом алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки тоза ба канали мо дохил шуден, ҳаматонро хушомадед мегӯям ба канал. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед ва ирӯза видеои мо сар мешавад аз тайёр кардани торти творожнӣ. дар бисквити тортмон духтаро лозим мешавад 7 дона тухм, 7 қошуқ шакар, 7 қошуқ орд, 1 разрехи тил, 1 ванилин. Тамом духтаро, ҳамин маҳсулот қатъи мо бисквити тортмона тайёр мекунем ва дар рафти видео шумо тамошо мекунем ки мо чӣ хел тайёр мекунем. духтаро, ҳамаи шумо зиёд миннатдорам, барое ки мо 8000 нафар шудем дар ютуб ва ин ҳама бо дастгирии шумо буд. духтаро, миннатдорам, ҳар яки шумо дона дона миннатдорам. барое ки шумо набошед ман бе шумо ҳеҷ каем. барои ҳамин ман ирӯз хостум ки торт тайёр кунам, торте ки даболош 8000 монду, то ин ки ҷашн бигирем. чӣ хеле ки шумо дидаистед духтаро, мо зардии тухма аз сафедиш ҷудо кардем, сафедии тухма лат задем то як пена пайдо карданша. баъдан шакара кам кам ҳамроҳ кардем. чӣ хеле ки ман дар боло гуфта гузаштам, 7 қошуқ шакар буд, кам кам дар мо сафедии тухм ҳамроҳ карда миксер кардан мегирем. баъд духтаро, ин сахт как мешава, ранги нишонлоя ку ана мухаллӣ мешава. сахт как то сахт шиданша лат мезанем. баъди ки ҳамин шакарош об шида ку нигоҳ мекунем ки сахт как бишава. баъд зардии тухма ҳамроҳ мекунем, як борам хеле лат мезанем миксер қатъиво. баъд дар ӯ коса мо 7 қошуқ орд дорем, 1 разрехи тилу, 1 ванилина. чӣ хеле ки шумо навдидед, ман ҳамроҳ кардам, якҷоя кардам. кам кам ҳамроҳ карда дар ҳамон сафедии тухму шакар чӣ мекунем, орда ҳамроҳ карда мекобем, якҷоя мекунем, хушрувак якҷоя мекунем, оҳиста оҳиста мекунем духтаро, ки вай пена кардагия. агар мо бисёр биковем ё ки ҳар хела тотием, агар мешина, мо пенае кардагиш мешина, дам намекуна ба бисквити мо. барои ҳамин эҳтиёткорона хушрувак ҳамроҳ мекунем, якҷоя мекунемша. баъдан дар лист рехта сирх карда мегирем. баъд духовкара чӣ қадар паст кунем духтаро, 180. агар ки духовкае ки чӣ нестан ку баланди бад набошанд, агар 180 дамонед дар муддати 40 дақиқа. анами бисквите ки шумо дидаистед, ман соата нигоҳ кардам, 40 дақиқа пухтад. баъдан духтаро, гуфта гузарам ки телеграм канали хидмат дорам, группаи духтаро ҳай чақчақ мекунанд дар уҷа. хоҳишманд бошед, агар телеграм канали моро хабар гирен, силкаи духтарои чақчақиро мепартом. агар хоҳиши гап кардан дошта бошед, дар уҷа гап мезанед. агар ки хоҳиши гап задан надошта бошед, отдельно группае ҳаста ки ҳар рӯза анамин пухтупазои кардагимона мепартем. ин торте ки шумо дидаистед, ман дина пухтам ира, то монтаж мекунам, то дар ютуб мепартам ки як рӯз нимрӯз мегузара. барои ҳамин агар хоҳем ки дар вақти соате ки ман мепазам шумо пухтупазои маро тамошо кунед, телеграм канали мада дохил шавед. силкаша дар якум комментария закрепит карда мемонам. дароен дар уҷа ҳар рӯза тамошо мекунед. дар иҷа духтаро, барои креммон 2 дона творог гирифтам ман. баъд 1 стакан шакар дорем дар иҷа. шакар, сахарни пудра кадомеш ки боша мешавад духтаро. баъд 1 стакан сливки дорем, 1 стакани дигар чай сгӯшонка. ҳамаи ира якҷоя мекунем. баъд 1 дона ванилин. беҳад бамаза мешавад духтаро. хай мо да маъқулши дигарора намедонам, шояд ба дигаро творог маъқул набошад, ки ман да фарзандом да боя подписчики меҳрубони худам дароӣ кардам. орам таъриф кардан ки хай хушро омадагия, бамаза шудагия. инам хел духтаро, бисквита нигоҳ кунед чӣ қадар хушрӯ пухтагия. даронша бинед чӣ хел хушрӯ пухтагӣ. чӣ хеле ки ман ҳозир наво гуфтам, гузаштам, шумо да дар градуси паст монену чӣ кунед, муддати 40 дақиқа дапазонед ҳамин бисквитона.
як хӯрак ки мо савол додагӣ буданд дар ватсап ки акаҷон ман вақте ки бисквит мепазам дар духовка дам мекунам, вақте ки мерорам шояд берун ай духовка бо паст мешавад. хоҳарҷон ман албатта ки ҷавоб додам ва бо як бор дига барои дигаро гуфта мегзарам духтаро ки вақте ки шумо дар алоби баланд мепазем бисквита, вақте ки бисквит пухтак баланд шидак вай дағини вай хоҳен нахоҳен хом мемонад. барои ҳамин вақте ки шумо мебурорен ай духовка вай дурунаш ки хомай, барои ҳамин шиб мешавад, паст мешавад. барои ҳамин ҳама вақт ки бисквит пухта нишдем дар градуси паст пазем. дар ин ҷа хеле ки шумо дидестен ин ҳамон кремие ки мо тварог андохтем, анам вай ғавз ҳакак мешакем дар байнои ҳамин бисквитмон. беҳад бовар кунем бисквитмон хушрӯ пухтагӣ ба духтаро тайёр кунен. ҳатман шумо дам фикр мекунам ки маъқул мешавад духтаро. баъдан духтаро нигаҳ кунен, лайка фаромӯш накарда бошен. лайк мегем, комментария мегем духтаро. ҳамон лайку комментарие ки шумо мемонен чи ютуб рекомендовать мекунад видеои моро ба дигар занҳо ки нигоҳ кардан, ҳам просмотри мо зиёд мешавад, мо ҳам хурсанд мешем, ҳам ӯ апа хӯракҳои мо ягон чизаке ки мисол намедонанд меомӯзанд савоб мешавад духтаро. ҳам мада савоб мешавад, ҳам шумо да савоб мешавад ки ҳамон лайку комментарияи шумо мисол чӣ шид боис шиду ҳамин видеои ман паҳн шид, як хӯрак ки мо як чизак меомӯзад савоб мегирем ҳамамон. барои ҳамин нигаҳ кунем, лайкора фаромӯш накарда бошен, комментарияра. инами ҳама ҳамин ҷонканиҳои мо барои шумо духтаро. агар не барои шумо набоша ҳамин видео накарда ҳамира тайёр мекунем, дар муддати кӯтоҳ мепазем. да вақте ки одам видео мекунад хоҳе нахоҳе ҳамин вақти зиёд мекашад. ина хай духтаро нигаҳ кунен, хушрӯвак ман крем кардам. ин ҳамон креми тварогдорай ман мешакмам, болоша тинук мешакам духтаро, барое ки ҳоли дар халденник мемонам 1-2 соат дар халденник истодак чи хунукак шид, то ин ки давоми кремо накарданда мода мушкилӣ набиёрад. анам хеле крем ки кардем дар холодильник мемонем. баъдан гирифта ором метиҳем. дар ин ҷо бошад духтаро як стакани дига сливкиро гирифтам, кати як пиёла сахарни пудра ҳамроҳ кардам, якҷоя карда барои ороиши болои ами торт. мо ина нигаҳ кунед духтаро, ира ай халденник бировардам уже хунукак шидагия, ами оро додани мо осон мешавад. ина хай дар одноразовиё гирифтам, инами ба ҳамин шакл гул мондум. хай ака гулмониша ҳар кас бо вкуси худша дора, метавонад ки ҳар хел ки худаш бихоҳад хел метавонад ки оро бития. мадаам ки ҳамхел маъқул будак, ҳамхел хостум ки оро тиём. инам хел духтаро нигоҳ кунед. фикр мекунам ки дар ин ҳолатам хушрӯ шидагия. баъд мумкин шахсое бошанд ки агар ҳамон қолаваки гулмонака надошта бошанд, метавонанд ки ба ҳамин шаклҳо торти худшона оро тиянд. медонам ака ҳозир ҳамаи чӣ дастраса, ҳама метавонад, ҳама ҳар куҷо дастрас карда метавонад ин чизора, гулмонак ё ки ягон чизҳои дигара. якташ худам дар вақте ки ғарибида будам духтаро, ай магазинои пеши хона ёфта натонистум ами гулмонакеро ки ман торт кунаму гул монам. барои ҳамин подписчикои пешинам медонанд ман дар ғарибӣ торт тайёр кардам, ба шоколад оро додам, барое ки ҳамон гулмонака надоштам. ғарибӣ нав рафта будам, барои ҳамин ҳоли зиёд хеле чизо надоштам. барои ҳамин ами гапа гуфтам ки кадаме надошта бошад. метавонад ки хеле тайёр кунад. иҷода духтаро, ина 8000 нафар шидем гуфта ман чӣ мондум, шам мондум. хай қадиру қияҷон пуф кардем шамора.
ҳазор раҳмати калон духтаро, миннатдорум аз ҳар яки шумо барои ин қадар суханҳои хубе ки дар комментариҳо менависен, барои лайкакотон, барои подписатсиятон. меҳмонакое ки наве ки дохил шиден, подписатсия кунен агар канали мо шумода маъқул шида боша, чунки вақте ки мо 9000 мешавем, ҷашн мегирем 9000-ара, дар ӯ дарани 9000 шуморо ҳам бошен духтаро. инам хел хай духтарако, буридум тортмона. нигоҳ кунед чӣ қадар торти хушрӯ маззаша бугин духтаром, хел ба мазза шидагӣ буд. тайёр кунен, ҳатман шумода маъқул мешавад духтаро, боварӣ дорам. дар инҷа ман камтара хамири пирашкӣ гирифтам, хамирша нишон надодам чунки саросима будам. айс торт кардиста будам, айс пирашкӣ кардистам, айс алхут кардистам. барои фарзандо ҳам хел корум бисёр буд, барои ҳамин хамирша видео карда натонистам. як дона тухм андохтагим, як ним пиёла рӯған андохтагим, камтар об, намак, дрожж, тамом анами қадар маҳсулот қатӣ. ма хамири пирашкимона гирифтагиём. баъд айҷа агар хоҳем начинкашам бугум, картошка, як ду пиёза жарид кардам. баъдан камтарак сливичный масло пюре кардам. аввал картошкаро қатъи маска пюре кардам. баъд зелен реза кардам, андохтам. хай приправа андохтам, намак андохтам. баъд он пиёзи жарид кардагиро андохтам. бовар кунам бениҳоят бамазза шидагӣ буд. амин начинкашам бамазза шидагӣ буд. баъд хамиршам фикр мекунам ки хамиршам хушрӯвак омадагӣ буд. хрустяш ки ам хе бовар кунед як бор тайёр кунед, хе гуфта намешавад. оли бо тайёр кардагишам нишон додагиём. нигоҳ кунед шумо. аммо айвидша маълум ай ки чӣ қадар пирашкиҳои хушрӯ ба мазза омадагӣ. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان. اینا دخترها در اینجا پیراشکی‌های بامزه که ما تیار شد. نگاه کنید. یک بار تیار کنین، باوری دارم که مقبول میشود. خیلی تیار کردیم، فرزندو در به‌نهایت مقبول شد. خیلی سرخ کرده گرفتیم شو. ایره بینید چقدر بسیار ما پیراشکی کردم. اینجا دا باشه درنش روی میکنم. نگاه کنید. هم خمیرش خشرو پختگه، هم نچینکای دروش هم خشروه. در اینجا باشه دخترها چی میرم؟ چیزای تورت خریدنی میرم. محصولات هایی که درنش در کار میشه و سلیف که شام، کلوبنیکا. انم خیلی اگر شما در تاجیکستان باشین، خواهش داشته باشین که هم خیلی چیزا را خریداری کنین. چی رستوران شهریار اگر بدونین در اسابیا میکرایانه در نموجا هم خیلی چی هسته. حالا ای بیرون شام کامیرا کردگیم نگاه کنه. قدمی که در تاجیکستان های میتونه همجا چیزای در فروشه دسترس کنه. این رکلام نیسته دخترو. من جایی که رفتم خواستم که در شما هم نشانتیم. وقت ساعتایش بود که خودم در کار بودم. خیلی جا نمیدونستم که یک جا بگیرم. برای همین اینم خیلی همه چیزک دارم. من تست کامیرا کردم. مینوتی ویدیوم زیادی باید نشوه گفته. تست برای شما ویدیو کردم که شما بدونین که در اینجا چی ها هسته. همه نمودی شکلات، همه نمودی قلابکا و اینمی همه نمودی چیزی که در همی کاندیترز که در کار میشوه در اینجا دسترس کرده میتونین دخترها. بعد چی ترایفل تیار میکنیم، اخلیر
чоркинҷашам будак, кулулашам будак. бовар кунед ами ҳар размер, ҳар намуд ҳам хехшуру духтаро худам да маъқул шид. хай бо баҳри шумо видео карду. Иша бинед чӣ хехшурваи духтаро да дуруш райфл тайёр кунед. чӣ хехшуру меша насиб иншаллоҳ. видеоҳои оянда анам хеле да тайёр мекунам. ина ёшам бинед чӣ хехшурвакай. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نغنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نغنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمان رویت مادری جان. ина духтаро барои шумо бо магазинам видео кардам. кадомида ки ҳамихел чизо лозим мешава метавонед ки ай ҳамиҷа омада дастрас кунед ва ҳозир ай беруншам видео мекунам ки шумо ай берун метавонед ки бубинед куҷо ай иҷа. намихел духтаро оҳиста оҳиста ами ирӯза видеои моам ба анҷом мераса. хайр духтаро, дар паноҳи худо бошен. худованд нигаҳбонтон боша. фикру ақидаҳои шуморо духтаро дар комментария интизорум. лайкакотонам фаромӯш накунед духтаро, бепулай лайку комментария. ина хай берунам камера кардам баҳри шумо. инами магазине ки ҷило навистагиай анамо кондитерская. хай духтаро то видеои оянда.